Алейкум, мардум, тикто лайкҳоро бизанед, бародаро. 15 таги айфон мондаги, 60 овардем, 15 таш мондаги. Бародаро, шумо телефон дорен, Редми дорен, Хонор дорен, Реалми дорен, Текно дорен, биёрен, болои сумтен айфони пачка пачка овардагиам. Телефони пачка болои сумтен, телефони пачка тонитон. Кадоми айфон дора, айфоноша бия бита, айфона намефаҳмам. Бита S21, S22, S23, алиш болои сум, любой кор мекунем, бародаро. Кадом ай шаҳри Душанбе, ай шаҳри Ваҳдат, ай шаҳри Кулуб, ай шаҳри Тур, бародаро, телефон метем, болои сум метем, ай пеш гап мезанам, бародаро. Шаҳри Қурғонтепа дай бозори мо. Масалан, бозори мо. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини Акаи Сепон, бародаро. Бозори Фаровон, кӯчаи Баҳор, магазини Акаи Сепон. Шумо телефонотона биёрем, беувотона истифода бурдагӣ беу боша, биёрем ва қабул мекунем. Болои сумтен телефонои пачка пачка кунем, бародаро. Бидурем каналда, подписаться кунед, лайка бизанед. Бизанед лайкора, телефонотон бишкана, магазини Акаи Сепон телефон харид. Дар YouTube канал дорум, бародаро, TikTok, дар YouTube канал дорум. Дар YouTube ба ҳарфҳои тоҷикӣ «Телефон тиҷа» бизанед. Дар YouTube ба ҳарфҳои тоҷикӣ «Телефон тиҷа» бизанед. Видеои нав нав партаем YouTube да. Дар паноҳи Худо бошед.